قرار داریم در аэропорти Пулково, Санкт-Петербург. Граница рафтасем бародари азиз. Ин вақте ки ҳаминҷа биромадӣ ҳозир камтар пеш вақти омадани мода ҳаминҷада будам, проверка мекардам, лисо проверка кардам ба нафарое ки рейси яъне тарафи граница мераванд. самолёт чун агар смартавия боша айн ҳамин тарафи акошкои 1 то 10 саршавия ҳамон тараф чӣ мешавад, регистратсияшон сар мешавад. самолёти смартавия боша агар ай ҳамонҷа сар мешавад. ҳозир рейси мо ҳамонҷа соати 12:30 регистратсияш сар мешавад. 2:30 парвоз дорем насиб. ягон намуда ки проверкаи сахтан нест дар аэропорт. ҳозир айни ҳол дар аэропорт қарор дорем. қадар проверка сахтан нест. барои риш мегам ё ки ҳам документа проверка мекунам ба телефон мона дидан ҳамин ҳаминҷа дар омаданда телефона проверка кардам. всё дальше ягон вай надорад. фақат ҳамин проверка мекунам. документа полнихе дар планшет дар системашон даже намезанам. просто ҳам мебинам ки дори мигратсионка вай дори тамом дигар дальше ягон вай намекунам. ин ҳол дар инҷо сагон нав мора проверка карда буданд. хайр мумкин 2 нафар проверка накунам. неки намедонам. хай намехай. хай ҳозир бо насиб иншоалло роем агар тарафи граница да ягон гапу хабару ягон чӣ набоша, иншоалло дар ҷам ягон видео карда мепартоем. бародари азиз, Санкт-Петербург, аэропорт Пулково 1. аэропорт инҷае бародароина. ҳозир дар аэропорт гаштесам. полнина дамдрини аэропорт. ҳама ҷош инҷае. лайкора бизанед бародаро, нафарои навдромадагиҳо лайкора бизанед. пол нестин ҳама ҷош инҷае. ягон вай нест. чӣ хеле ки надонӣ ба пешам айни ҳол гузашта вообще проверка намекунам. кор надорам ки ту ки чӣ ки ҷо рафтаси. акам вақти дуромадане ки ҳамонҷа сумката проверка мекунан, ӯ мисол айчи мегзара ҳамонҷада камтар вай мекунам. ам гузашти проверка мекунам. баъзе вақт ҳастан. ина ҳозир ина мардум гузаштесиян. ина мардум ҳозир гузаштесиян. ягон каса проверка ягон вай накардесиян. танҳо ҳамонҷа телефона неки мебинам. ай мара да телефон будадесам. телефонма ҳар деша дидан. мақсад ҳамин мега якум намегам руша буд шоки сурати хитай баъд уха чӣ намекунам. дях ёдам хай шубҳано китоби баъд проверка мекунам ша. и всё дальнейшем соза крой. гап чапое ки гуфтан проверка сахтае ӯ хей бепор кардесиян чӣ кардесиян. хай акавозӣ нест дар ҷое ки мо дидесем. ҳама ба ҳоли худаш ба кори худаш ягон каза ай накардесиян. билетмона гирифтем. насиб иншоалло регистратсиямон ягон қапа